ширкати дорувори софсавдо барои зиёд кардани мӯи сар ё зиёд кардани риш ё нес кардани доғҳои сафед аз бадан ё кам кардани вазни худ ба шумо кӯмак мекунад. Доставка ба ҳама шаҳрҳо дар муддати 2 рӯз карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Ассалому алайкум ба ҳар як нафаре ки айни ҳол навори моро тамошо карда истодааст. Мо пеш аз ҳамин барнома як навори пешкаши тамошобино гардондем. Қайд кардем ки 55 рейси чартерни аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон ба нақша гирифтагӣ аст. Ва мо хушбахтона имрӯз ҳамун спискаи давлатҳо ва рӯзҳоша ёфтему ба шумо озӣ пешкаш мекунем ва мегӯем ки кадом рӯз аз куҷо бо кадом ширкат парвоз ба Ҷумҳурии Тоҷикистон мешавад. Иҷада 55 рейсай узр мепурсам ай касое ки агар ҳамин чиз нафурашон, лекин ҳастанд одамое ки ба ҳамин чиз эҳтиёҷ доранд ва мехоҳанд донистанд. Бо диққат гӯш мекунем бародарони азиз. 16 августи соли 2020 Москва Душанбе бо ширкати Somon Air. 16 августи соли 2020 Москва Душанбе ширкати Somon Air. 16 август Новосибирск Душанбе ширкати Somon Air. 17 август Москва Душанбе ширкати Somon Air. 17 август Москва Душанбе Somon Air. 17 август Санкт-Петербург Душанбе ширкати Somon Air. 18 август Москва Душанбе ширкати Somon Air. 18 август Москва Душанбе Somon Air. 19 август Сургут Душанбе ширкати Somon Air. 19 август Москва Душанбе ширкати Somon Air. 19 август Москва Душанбе ширкати Somon Air. 20 август Москва Душанбе ширкати Tajik Air. 20 август Екатеринбург Душанбе ширкати Somon Air. Боз 20 август Новосибирск Душанбе ширкати Somon Air. 21 август Москва Душанбе ширкати Somon Air. 21 август Москва Душанбе ширкати Somon Air. 22 август Москва Душанбе ширкати Somon Air. 23 август Москва Душанбе ширкати Somon Air. 27 август Санкт-Петербург Душанбе Somon Air. 24 август Москва Душанбе Tajik Air. 24 август Москва Душанбе Somon Air. 24 август Новосибирск Душанбе Somon Air. 25 август Сургут Душанбе Somon Air. Ва боз 25 август Москва Душанбе ширкати Somon Air. 26 август бошад Москва Душанбе ширкати Somon Air. 27 август Москва Душанбе Tajik Air. 27 август Москва Душанбе Somon Air. Ва 27 август Санкт-Петербург Душанбе Somon Air. 28 август Москва Душанбе Somon Air. Ва 28 август боз Москва Душанбе Somon Air. 28 август Санкт-Петербург Душанбе ширкати Somon Air. 29 август Москва Душанбе ширкати Somon Air. 29 август Санкт-Петербург Душанбе Somon Air. 30 август Москва Душанбе ширкати Tajik Air. Боз 30 август Екатеринбург Душанбе ширкати Somon Air. 30 август Новосибирск Душанбе Somon Air. 31 август Сургут Душанбе Somon Air. 31 август боз Москва Душанбе Somon Air. 31 август Санкт-Петербург Душанбе ширкати Somon Air. бародарони азиз, мо рӯйхата ба шумо хондем ва дар як рӯз дар як хеҷош аз Москва 2 ёки 3 рейсай дар иҷа соатҳош фарқ мекунад. яъне бо фикр накунем ки мо хато кардем, чанд бор такрор кардем. мисол агар дар як рӯз 3 аз Москва рейс боша, яташ соати 9, яташ соати 1, яташ бо бегонӣ. ана ҳамин хел соатҳошон фарқ мекунад. ба ҳамин хотир дар як рӯз ҳатто 3-4 рейс аз Москварам мондагиянд. умуман аз ҳамин шаҳрҳое ки бояд парвоз ба Ҷумҳурии Тоҷикистон шава, мо ҳамаша номбар кардем. ва шахсоне ки дар шаҳрҳое қарор доранд ки мо номи ӯ шаҳрҳоро дар иҷа нахондем, яъне ки аз уҷоҳо парвоз нестай, метавонанд ба Сафоратхонаи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия муроҷиат бикунанд ё ки бо тавассути электронӣ хичона номнавис кунанд. дар иҷа номнавис кардан ба сафоратхона ҳатмия, бе номнавис кардан ба Ҷумҳурии Тоҷикистон омада намешава ва билет ҳам харидорӣ карда намешава. ба ҳамин хотир хитона номнавис кунен дар ҳар ҷое ки қарор дорен. консулгариҳои генералии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳар шаҳре ки шумо қарор дорен дар уҷа кору фаъолияти хичона пеш мебаранд. ба ҳамво муроҷиат кунен. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. боз ягон саволи дигар дошта бошен, саволтона дар поёни ана ҳамин видео ба ма пешкаш бигардонед. дар канали Юристиҷей обуна шидана фаромӯш намекунем. видеоҳои нави моро интизор бошед.